Assalomu alaykum do'stlar aziz, xush omadin ba kanali mo. Imroz ham berdim xil giriftaga ki mo imsar rost ka video namoндам дида видео съемка кардам беҳад кам, лекин бо намондам барои ки ягон чи нем фақат гап буд гӯем, баъд гуфтам ки бе хубтараш хай намонам барои ки бо бисёриро сар мекунам. Фақат гап задести тамом. امروز باشد نقشه ها بسیار هسته پخت و پز میکنیم. میخوام مانتو کردن هازی زبالغاشو من گرفتم چند پیاز میده کردستن و هازی من با گوشت ایمی سروبکه میگذارم و میریم همراه مانتو تیار میکنیم. اینجا نیلوفر یاردم چی هسته یا؟ السلام گفتید؟ السلام. دوستان عزیز крышкаш дасташ ҷӯши бад аз бинем кунем. دوستان عزیز манто тайёр. برن بینین دوستان عزیز باران زدسته باشد یا که زده
камакак замин ба зур гӯем тар шуда тамом хунук. Мантоҳо тайёр ҳастанд. Мардакҳо интизор шавҳарам биён. Хеле биёянд баъд вай мекунем. Баъд мантоҳо мекашем. Хеле монам ки трезаҳо ин ҳал шуда. Мана дӯстони азиз, мантоҳо тайёр шуданд. Як табақи чӯбин. Меҳмонҳо имрӯз кам, барои ҳамин як табақи чӯбида кашидем, ҳамон буда. Тамом. Анам хеле касе хӯрдиста иштиҳои соф ба ҳама. Мо руған пуған ҳеч накардем, барои ки худаш се руған ҳастаи мантоҳо. Дӯстони азиз, бинед берун чӣ қадр борон задаста. То ҳол хеле шуд ки борон задаста. Ҷӯборои бинед пури об шуда. Хеле шуд борон задаста. Сиёвуш, ман тра гуфтам ҷамъ кунад, ту наоборот тунукадести. Нав ҳараката ёд гирифтеста. Салмо хедав карим? Ана момош диден Давидак. Сиёвуш. Ты чего так гилем дромадаи, хе Сиёвуш? Нилуфар и игрушко ҷамъ нашудано? Хе ҷонона. Давай, Салмон. Друга. Сиёвуш штай дӯстони азиз. Сарои кӯдакои шта биромадем. Лото тамошо дорад ҷо момо. Тезтар тамом, тезтар тамом. Мана инҷа истоп шудор. Мана хеле та бофтемша. Бовай бача фромадак. Дӯстони азиз, имрӯз кору бор ҳамаша шудум. ҳамин кору бор кӯдакои саршӯӣ ман ваё ҳамаша шудум. фазакои худ чизора мантоҳо имрӯз беҳад бамаза шуда буда. барои ҳамин тез тамом шуданд. дӯстони азиз, пеш вақт мерасид бо обед дам мешуд. Не ки бисёр мекардем мо хай мо ин дафъа масалан хидӣ будем гуфтем ки хай ин бари хид мешавад баста гуфтем. Хел дӯстони азиз, биёед ҳамин кати влога ба охир расонем. имрӯза влоганам хеле кӯтоҳ шудак. Рости гап ҳамин моментбазиам хеле кору бор кати машғул будам. Бо биромадак. Ман худам мебиёрам ҳавая. Шоколад неста. Анам хел дӯстони азиз, хайр дар паноҳи худо бошен. ҳамеша худтонро эҳтиёт кунед. Ки да шоколад додиё? ҳеҷ када шоколад надодиё. мо рафтем. хай вай дина будак. Вай дина охи ҳамин лиш бибишмо хона равен, хо равен гуфта бари ҳавай додум рафтем.